мухлисони футбол, имрӯз дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон шаҳри душанбе даври охирин ва ҳалталаби чемпионати 21-уми лигаи олии футболи мамлакат миёни дастаҳои истиқлоли шаҳри душанбе ва равшани шаҳри кӯлоб баргузор мешавад. навакак ҳарду даста ба майдон ворид гардиданд. қабл аз оғози бозии охирини даври 24-уми чемпионати лигаи олии футболи кишвар тибқи муқаррароти федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон суруди миллӣ баланд садо медиҳад ва баъдан бозӣ оғоз мегардад. дастаи истиқлол бо либоси сиёҳ ва меҳмонон дастаи равшан бо либоси сафед ҳунарнамоӣ мекунанд. дӯстони гиромӣ, мухлисону ҳаводорони футбол, дастаи равшани шаҳри кӯлоб ки имрӯз бо либоси сафед дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад, таҳти роҳбарии сармураббӣ Маъруф Рустамов бо чунин ҳайат ба майдон омадааст. дарвозабон рақами 1 Рустам Ризоёв, рақами 3 Мусо Содиқ, рақами 5 капитани даста Одил Эргашев, рақами 18 Ҳасан Рустамов, рақами 15 Теҷи Саламан, рақами 12 Бенжамин Аманкуа, рақами 4 Моуто Девид, рақами 9 Бахтиёр Ҳасанов, рақами 19 Ҳикматулло Расулов, рақами 21 Номон Ҳакимов ва рақами 17 Наврӯз Рустамов. сармураббии даста Маъруф Рустамов ва бозингарони эҳтиётии дастаи равшани шаҳри кӯлобро дар ҷараёни бозии имрӯза ба шумо муаррифӣ мекунем. дӯстони арҷуманд, мухлисони сершумори футбол, мо шуморо ба варзишгоҳи марказӣ пойтахти ватанамон шаҳри душанбе ба вохӯрии ду дастаи номдори кишвар Истиқлол ва равшани шаҳри кӯлоб даъват мекунем. ҳайати дастаи Истиқлол чемпиони ду каратаи Тоҷикистон ва барандаи ҷоми кишвар дар ҳайати зерин имрӯз бо либосҳои сиёҳ дар экрани телевизорҳои шумо баромад мекунанд. дарвозабон Алишер Тӯйчиёв, рақами 4 Эраҷ Раҷабов, рақами 5 Маҳмадалӣ Содиқов, рақами 6 Даврон Эргашев, рақами 7 Иброҳим Рабимов, рақами 12 Юсуф Рабиев, рақами 14 Руслан Рафиков, рақами 17 Дилшод Восиев, капитани даста, рақами 18 Фатулло Фатуллоев, рақами 23 Франк Александр, рақами 25 Фарҳод Тоиров. сармураббии дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе Никола Кавазович ва имрӯз аз сабаби бемории ин мураббӣ Мумин Эргашев
иҷрокунандаи вазифаи сармураббии ин даста мебошад. рефери марказ раҳмон муртазоев, рефери дараҷаи ҷумҳуриявӣ, қурбонмуҳаммад каримов, исматулло муминов, қаюмрас сулаймонов ва нозири бозӣ абдураҳим бобоев имрӯз дар ин бозӣ доварӣ мекунанд. чуне ки пештар арз кардем, футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯлоб бо либосҳои сафед ва соҳибони майдон дастаи истиқлоли шаҳри душанбе бо либосҳои сиёҳ дар екрани тизрои шумо ҳунар намоӣ доранд. ҳоло Франк Александр ин лаҳза тӯбро ба бозӣ андохтанд ва ҳамин тариқ Дилшод Восиев ва ин ҳоло тӯб аз майдон берун баромад. дар ҳақиқат интизори он набуданд ки имрӯз ин қадар мухлисон ба ин вохӯрии ҳалкунанда ташриф меоранд ва махсус мухлисони зиёди равшан имрӯз дар варзишгоҳи марказӣ шояд болои 10 000 аллакай мухлисон дар варзишгоҳи марказӣ ҷамъ шуданд ки боз ҳам мо нигоҳ мекунем ки боз ҳам ташрифоти мухлисони футболи кишвар идома дорад. ва ҳоло бо тӯб футболбозони дастаи равшан як партофти хеле ҳам муносиб аз тарафи Мато Девид, легионер аз кишвари Гана ва ин вазъиятро Франк Александр ин лаҳза рафт карданд ва ҳоло меҳмонон футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯлоб ин лаҳза тӯбро ба бозӣ меандозанд. Бахтиёр Ҳасанов ва Дилшод Восиев, капитани дастаи Истиқлол ва инҷо дарвозабон Алишер Туйчиев ин вазъиятро рафт карданд. дар ҳақиқат ҳам агар мо ба ҷадвали чемпионати имсола нигоҳ кунем, футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯлоб аз оғози чемпионат хело ҳам хуб ҳунар намоӣ карданд. онҳо аз 23 бозӣ дар 19 тааш пирӯзӣ ба даст оварданд. акнун ҳоло ҷумӯи футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе ва зарбаи Дилшод Восиев ин лаҳза аз майдон берун баромад. дастаи равшани шаҳри кӯлоб аз 23 вохӯрӣ дар 19 вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оварда, 2 вохӯриро мусовӣ ва ҳамагӣ дар 2 вохӯрӣ мағлуб шуда ба дарвозаи ҳарифон 49 тӯб зада аз дарвозаи худ ҳамагӣ 9 тӯб гузаронда дар ҷамъбаст ба гирифтани 59 имтиёз сарфароз шуданд ва дастаи пешсаф Регар Тадаст бошад 61 хол ба даст овардааст. дар сурати ғалаба дастаи равшани шаҳри кӯлоб метавонад имрӯз яъне соҳиби 62 хол гардад ва ҳамин тариқ аз рӯи ҷамъбасти умумии холҳо пирӯзӣ ба даст биёрад. вале бозӣ аст ва то фарҷоми ин бозӣ ва хело ҳам зиёд аст. вале барои дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе инҷо ҳоло боз ҳуҷуми соҳибони майдон ва тӯб аз майдон берун рафт. ҳоло Дилшод Восиев ин лаҳза тӯби кунҷӣ ба фикрам ба сӯи дарвозаи дастаи равшани шаҳри кӯлоб зада мешавад. ва ҳамин тариқ дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе новобаста ба натиҷаи ин бозӣ аллакай ба гирифтани мақоми саввум ноил гардиданд. ҳоло Фатуллоев дар екрани телевизори шумо аст ва бештари бозингарон дар майдончаи ҷаримавӣ ҷамъ шуданд ва ӯ хело ҳам моҳирона тӯбро ба чап инҷо ба Александр Франк ва ҳоло боз дарвозабони дастаи равшани шаҳри кӯлоб Рустам Ризоев тӯбро ба ҳамдастҳои худ аз тарафи рост ҳаво медиҳад. акнун инҷо бо соҳибони майдон ба тӯб соҳиб мешаванд ва тӯб ҳоло аз майдон зада берун карданд, чунки яке аз бозингарони дастаи равшан аниқтараш Номоҷон Ҳакимов як каме зарб хӯрданд ва барои ҳамин ҳам ба ӯ ҳоло тӯбро акнун бозингарони равшан ба бозӣ андохтанд. акнун ин лаҳза боз бозӣ идома меёбад. ҳамин тариқ дар ҷадвали чемпионат агар мо нигоҳ кунем, имсол албатта 13 даста иштирок кард, ҳарчанд ки солҳои гузашта 10 даста буд ва ин 10 даста ҳам то охири чемпионат бозӣ карда наметавонистанд.
9 даста тақрибан чемпионатро ҷамъ баҳс мекарданд ва имсол бо ташаббуси федератсияи футболи мамлакат ҳам лигаи якум ҳам яъне чемпионат миёни ҷавонони кишвар сурат гирифт ки ин албатта барои оммавият ва рушди футбол дар кишвар кӯмаки ҷиддӣ хоҳад кард ва теъдоди дастаҳои лигаи олӣ низ ба 13 то расидааст ва дар ҷадвали чемпионат дастаи зарафшон ва гвардияи душанбе ду зинаи охирро бо 12 ва 6 холӣ ишғол мекунанд ва 5 зинаи яъне пешсафонро бошад Регард Адази шаҳри Турсунзода, Равшани шаҳри Кӯлоб, Истиқлоли шаҳри Душанбе, Хайри шаҳри Ваҳдат, Парвози Ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ишғол мекунанд. Ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб аз тарафи рости майдон хеле ҳам вазъияти муносиб барои футболбозони шаҳри Кӯлоб аст, вале зарбаи яке аз футболбозони ин даста аниқтараш рақами 15 Теҷи Саламон аз болочӯби дарвоза берун баромад ва боз соҳибони майдон ин лаҳза тӯбро ба бозӣ андохтанд. Франк Александр ба Иброҳим Рабимов ва акнун боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе. Як партофти муносиб ба тарафи чап ба Юсуф Рабиев. Инҷо Юсуф Рабиев ва Фатло Фатуллоев дар имконияти хуб буданд ва ҳоло боз Юсуф Рабиев, Иброҳим Рабимов. бале ҳуҷуми футболбозони шаҳри Душанбе идома меёбад. Ришод Восиев аз тарафи рости майдон ва ӯ бо яке аз бозингарони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Ҳасан Рустамов барои имконияти беҳтар дар ин вазъият барои ба даст овардаи ин тӯб талош варзиданд. Акнун ҳоло Бахтиёр Ҳасанов дар экрани телевизори шумо буд ва яке аз бозингарони дастаи Равшан лаза диданд ва акнун боз меҳмонон Бенигиман Амон Куба ин лаҳза дар аниқтараш Ҳасан Рустамов ҳоло бояд тӯби ҷаримавӣ ба сӯи дарвозаи дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе занад. Бештари бозингарон дар назди ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ҳастанд. Акнун инҷо дар имконияти хуб Фарҳод Тоҳиров, Иброҳим Рабимов, Дилшод Восиев ва ҳуҷуми футболбозони шаҳри Душанбе аз тарафи чапи майдон аст ва зарбаи онҳо аз майдон лаҳза берун шуд. Акнун ҳоло боз бо тӯб футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Бахтиёр Ҳасанов. бале имрӯз албатта ҳарду даста мо мебинем ки хелеам хуб ба бозии имрӯза омода шуданд ва хелеам нисбат ба бозиҳои гузашта техникаю тактикаи хуби футболро нишон медиҳанд ва теъдоди мухлисон ҳамоно бештар мегардад ва ҳарчанд ки ҳаво субҳи имрӯз боронӣ буд, ҳоло дар варзишгоҳи марказӣ хелеам то андозае ҳаво мӯътадил аст ва мухлисоне ки имрӯз барои тамошои ин бозӣ омадаанд албатта шоҳиди яке аз бозиҳои ҳалкунандаи чемпионати имсола мегарданд ва боз як имконияти хуб, вале Бахтиёр Ҳасанов лаҳза ба тӯб расида натавонист. натиҷаи бозӣ миёни дастаҳои Истиқлол ва Равшани шаҳри Кӯлоб дар бозии мавқуфмондаи давраи 24-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол 0-0 мусовӣ. дақиқаи даҳуми нимаи аввали қуввуозмои сипарӣ гашта истодааст ва акнун он эҳсосоти зиёде ки аз ҳарду ҷониб мушоҳида мешуд бартараф гардид. ҳам бозингарони дастаи Истиқлол ва ҳам дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб
ду дафъа имкон пайдо карданд ки хатти муҳофизати якдигарро ба осонӣ рах насозанд. боз ҳуҷуми дастаи равшани шаҳри Кӯлоб аз канори чап ва акнун боз Олимҷон Рафиков ин вазъиятро ба осонӣ бартараф мекунад ва дар рафти қуввозмоии имрӯза мушоҳида мешавад ки ҳам омодагии ҳамаҷонибаи ҷисмонӣ, кори дурусти мураббиёни варзидаи ҷумҳури Маъруф Рустамов ва ҳамчунин Мубин Эргашев бар ало ба чашм мерасад ва хотиррасон мекунем ки дар сурати муваффақияти дастаи равшан ғолиби чемпионати имсола муайян мегардад ва ҳоло яке аз бозингарони дастаи равшан ана ҳамон легионере ки дар хати пеш ҳунарнамоӣ мекунад дар ҳолати офсайд қарор дошт ва довари канори чап маҷбур шуд ки байрақчаи худро бардорад. ва яке аз муҳофизатгарони дастаи Истиқлол низ каме осеб дидааст, ба ёрии таъҷили тиббӣ ниёз дорад баъд аз амри худи довари марказ, довари дараҷаи байналмилалии Раҳмон Муртазоев. бози идома дорад ва мухлисону ҳаводорони футболи кишвар дар ин варзишгоҳ хеле зиёданд ва имрӯз воқеан як тантанаи иди футбол аст дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе ва натиҷаи бозии имрӯза мавқеи дастаҳоро муайян месозад. алалхусус ду дастаи беҳтарини лигаи олии футболи кишвар, дастаи Регар ва Равшани шаҳри Кӯлобро. дар сурати пирӯзии дастаи Равшан чемпионати имсола низ ин даври охирин аст ва ҳоло ҳуҷуми дастаи Равшан аз самти чап чун ҳамеша таҳти рақми 15 ва бубинед ки дар ин ҷарҳон акнун боз ҳамун теҷи саламам буд ки дар ҳолати қуллаи мусоид дар чунин маврид албатта Номон Ҳакимов ва ҳамчунин Наврӯз Рустамов, Ҳикматулло Расулов, Бахтиёр Ҳасановро мебоист ки ба сӯи пеш ҳаракат мекарданд ва мавқеи худро дар нимаи рости майдон агарчи дуруст ишғол карда метавонистанд, шояд ин комбинатсия бо муваффақият анҷом меёфт. ва нимаи аввали қуввозмоӣ аз ҳар ду даста бештар талош карда истоданд ки бартарӣ дар ташаббусро ба даст гиранд ва ҳоло ҳуҷуми дастаи Равшан аз нимаи рост чун ҳамеша Саламон таҳти рақами 4 дар бозии имрӯза Моуто Девид талош мекунад ва боз муҳофизатгарон Эраҷ Раҷабов ки дар нимаи чапи майдон буд, Давран Эргашев, давроне ки дар бозии имрӯза дар хати дифоъ аст ва дар бозиҳои қаблӣ мо дар чемпионати имсола ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ шоҳид будем ки Даврон чӣ гуна дар хати дифоъ ва ҳамчунин дар хати пеш ҳунарнамоӣ мекард. бози ҷараён дорад, дақиқаи 13 низ сипарӣ мешавад, ҳисоб то кунун кушода нашудааст ва дар ин лаҳзаҳо бартарии футболбозони шаҳри Кӯлоб мушоҳида мегардад ва ҳоло Моуто Девид легионер аз кишвари Гана тӯбро ба нимаи рост ҳаво медиҳад ва боз ҳуҷуми дастаи Равшан ин дафъа зарбаи қавии Наврӯз Рустамовро дарвозабон Алишер Туйтиев ба мушкилӣ бармегардонад ва ҳуҷуми дастаи Равшан қад намегардад. Моуто Девид боз ба ҳуҷум мегзарад ва тӯб аз майдон берун мегардад баъд аз талош намудану кӯшиши бенатиҷаи худи муҳофизатгари бо таҷрибаи дастаи Истиқлол Эраҷ Раҷабов. ва ҳоло капитани даста Одил Эргашев аз нимаи чапи майдон зарбаи кунҷӣ мезанад. ин аввалин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯзаи ин ду дастаи лигаи олии футболи кишвар аст. Эраҷ бо сараш тӯбро зуд ба нимаи чапи майдон ба Юсуф Рабиев ҳаво медиҳад. Юсуфро иштибоҳашро зуд ним муҳофизатгари дастаи Равшан истифода мекунад, вале тӯб аз майдон берун мешавад. дастаи Регар Тадас бо 61 имтиёз дар зинаи аввал аст ва натиҷаи бозии имрӯза барандаи медали тиллои чемпионати имсолаи лигаи олии футболи кишварро муайян хоҳад кард. Одил зарбаи кунҷӣ мезанад. бале дӯстони арҷманд, ҳоло як ҳуҷуми хело ҳам зебои футболбозони дастаи Равшан буд ва шумо чуне ки пайхаст бурдед силсила ҳуҷумҳои имрӯз ин дастаро мо мушоҳида кардем ки воқеан ҳам маълум аст ки ба ин даста даъват шудани легионерҳо дар техникаю тактикаи дастаи Равшан як навоварӣ овардааст. ин даста соли 1965 ки собиқ номаш инструментальщики шаҳри Кӯлоб ном дошт, ин даста бо номи Равшан таъсис ёфтааст ва дар замонҳои шӯравӣ дар лигаи якуми иттиҳоди шӯравӣ чемпионати Тоҷикистон солҳои тӯлонӣ иштирок кардааст
футболбозони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб соли 1994 ба гирифтани ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2011 ба гирифтани медалҳои биринҷии чемпионати саросарии кишвар шарафёб гардиданд. беҳтарин дастпарварони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар замонҳои Иттиҳоди Шӯравӣ яке аз нишонзанҳои беҳтарини чемпионати онвақтаи Лигаи олии Иттиҳоди Шӯравӣ Валерий Турсунов, Алишер Афғонов мебошанд. дар чемпионати имсола зери роҳбари Маъруф Рустамов, сармураббии ин даста ки хеле ҳам ҷавон аст ва дар дастаи Регар Тадъаст тӯли 7 сол бозӣ кардааст, вале худ дастпарвари футболи равшани шаҳри Кӯлоб мебошад. баъд аз ёрии таъҷилии тиббӣ ба яке аз муҳофизатгарони дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе бозӣ идома меёбад ва тавре ки мо шоҳид будем инҷо иштибоҳи ҳам бозингарони дастаи истиқлол ва ҳам дастаи равшани шаҳри Кӯлоб буд. аз ҳамин хотир довари марказ Раҳмон Муртазоев ба легионери дастаи равшан теҷе Саламан ва ба муҳофизатгари дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе Маҳмадалӣ Содиқов корти зард нишон дод. аз ҳарду ҷониб албатта рафти бозии имрӯза ва ҳолате ки мо такроран мушоҳида мекунем ки баъд аз зарбаи иҷрои зарбаи кунҷӣ рақобати футболбозон ва дар ҷаримагоҳи дастаи истиқлол ин ду нафар футболбоз ба хатогӣ роҳ доданд ва довар ба онҳо корти зард нишон дод. ва дар рафти бозӣ бояд ҳама аз рӯи низомнома ҷараён гирад. низому тартиб бояд дар майдон ҷорӣ гардад ва пайваста ҳар ду даста кӯшиш намоянд ки имрӯз бозии ҷолибу ибратбахшро дар майдон нишон диҳанд. танҳо мақсади бозингарон ва ширкати фаъолонаи мухлисон низ ба хотири ҷолибияти бозии имрӯза бозии ҳалталаб аст ки дар майдон миёни ду дастаи беҳтарини лигаи олии кишвар истиқлол ва равшан ҷараён гирифта истодааст. дарвозабони дастаи истиқлол ҳоло тӯбро ба бозӣ медарорад ва чун ҳамеша Даврон Эргашев ки дар хати муҳофизат аст тӯбро ба бозӣ дароварду акнун муҳофизатгари дастаи равшан Мусо Содиқ, легионер аз кишвари Ганна, имрӯз дар ҳайати дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар ҳайати асосӣ дар нимаи аввал 3 нафар легионер аз кишвари Ганна ҳунарнамоӣ доранд. инҳо ба ҳоло ҳуҷуми дастаи равшан боз қатъ мегардад баъд аз бенатиҷа анҷом ёфтани комбинатсияи ҷавобии теҷи Саламан ки таҳти рақами 15 хуб ҳунарнамоӣ мекунад ва пайваста дар хати пеш аст ва дар вохӯрии имрӯза маротибаи чаҳорум аст ки хати дифои дастаи истиқлолро ба осонӣ рахна мекунад. теҷи Саламан таҳти рақами 15, легионерҳо Мусо Содиқ таҳти рақами 3 ва таҳти рақами 4 Мауто Девид ҳунарнамоӣ карда истоданд. ва ҳоло Мусо Содиқ муҳофизатгар тӯбро ба самти чапи майдон ҳаво медиҳад ва дар рафти бозии имрӯза мушоҳида мешавад ки футболбозони хати пеши дастаи равшан баробари шурӯъ гардидани ҳар як комбинатсия кӯшиш мекунанд, вале ҳамон амали худро наметавонанд ки то анҷом расонанд ва дар он сурат даста муваффақ мегардад ки якдигарфаҳмӣ ва ҷараёни бозӣ ва имову ишораи якдигарро дуруст фаҳманду зуд вориди ҷаримагоҳи дастаи ҳариф гарданд ва ҳар як сония, ҳар як фурсат, ҳар як лаҳзаро бояд ба маврид истифода кард. Номон Акимов дар хати пеш аст, номоне ки дар ҳайати дастаи бахши шаҳри Қорғондеба тими миллии кишвар солиёни дароз ҳунарнамоӣ карда буд. 32 сол дорад ва дар бозии имрӯза дар ҳайати дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар ҳайати асосӣ ба майдон баромадааст. Иброҳим Рабимов зуд тӯбро ба нимаи рост Фарҳод Тоҳиров, Фарҳод ин дафъа зарба мезанад, зарбаи Фарҳод ҳисоби бозии имрӯза кушода шуд. Фарҳод Тоҳиров, Фарҳоде ки дар хати пеш аст ва Иброҳим Рабимов воқеан хуб ҳунарнамоӣ карду дар оғози дақиқаи 19-уми нимаи аввали бозии имрӯза ҳисобро кушод. Фарҳод нишонзани беҳтарин дар хати пеши дастаи истиқлол ва ҳамчунин тими миллии кишвар ҳунарнамоӣ мекунад ва дар бозии имрӯза низ тавонист ки бо як ишораи ҳамдастааш Иброҳим Рабимов зуд мавқеи худро дар ҷаримагоҳи дастаи равшан ишғол намояд ва ҳамин тавр ин комбинатсия ба гол анҷом ёфт ва ҳисоби бозии охирини мавсими имсолаи футболи кишвар кушода шуд. 0-0
1-0 дастаи истиқлоли шаҳри душанбе дар бозии имрӯза боз қадам ба сӯи пирӯзӣ менеҳад. валакай мавқеи дастаи истиқлоли шаҳри душанбе дар бозиҳои чемпионати имсола муайян аст. вала ҳуҷуми даста акнун бибинед ки дар чунин маврид нумон ҳакимов наметавонад ки аз ин ҳолати мусоиди 100% хуб истифода кунаду ҳисоби бозиро баробар созад. ва рафти бозии имрӯза дар ҳақиқат барои дигар дастаҳо низ ибратбахш аст ки бояд бо чунин тартиб ва комбинатсияҳои ҷолиб дар нимаи аввал бар ало мушоҳида гардид. якдигарфаҳмии футболбозон ва ҳар як кӯшишу амалу ҳаракати бозингарон якдигарро хуб эҳсос мекунанд. ва боз ҳуҷуми дастаи равшани шаҳри кӯлоб саламан аз нимаи рости майдон. боз ин дафъа бибинед ки номон таҳти рақами 21 маротибаи дуюм аст ки дар як дақиқа акнун 2 дафъа нумон ҳакимов имкон дошт. ва ин легионер ки аз кишвари Гана ҳаст таҳти рақами 15 теҷи саламан воқеан бозингари беҳтарини мавсими имсолаи футболи кишвар номидан мумкин аст, чунки дар марҳилаи дуюми чемпионати имсолаи футболи кишвар дар ҳайати дастаи равшани шаҳри кӯлоб хуб ҳунарнамоӣ кард ва мухлисону дӯстдорони футболи кишвар аллакай ин бозингари беҳтарини дастаи равшанро медонанд. ҳуҷуми дастаи равшан аз нимаи рости майдон чун ҳамеша боз дар хати дифоъ он нафароне ки қарор доштанд. эраҷ зуд тӯбро ба рафиков ҳаво медиҳад. рафиков ин вазъияти мушкилро ба осонӣ бартараф месозаду футболбозони дастаи истиқлол аз маркази майдон ҳуҷуми ҷавобиро созмон медиҳанд. на саламан ба сӯи пеш ҳаракат мекунад. чун ҳамеша теҷи саламан кӯшиш мекунад ки худ зарба занад ва ин дафъа боз аз канори чапи майдон теҷи ба ҳуҷум мегзарад. яке ҳакнун ба ӯ муяссар намегардад ки дар рақобат бо руслан рафиков пирӯз гардад. ва рафти бози ҷараёни қуввуозмоии ҳарду даста нисбат ба даҳаи аввали сабқати ҳарду даста хеле ҷолиб аст. баъд аз кушодани ҳисоби бозӣ футболбозони равшани шаҳри кӯлоб бештар масъулият эҳсос карда истоданду талош намуда истоданд ки дар бозии имрӯза боз ташаббусро ба даст гиранд ва ҳисоби бозиро баробар созанд. фатҳулло дар иҳотаи 2 нафар, яке нафари дуввумро низ фиреб медиҳад. дар иҳотаи муҳофизатгар одил эргашов қарор дошт ва зуд тӯбро боз ба самти чап ба иброҳим юсуф рабиёв. фарҳод тоҳиров саросима нест. зуд тӯбро боз ба капитани даста дилшод восиёв ҳаво медиҳад. руслан рафиков дар хати дифоъ аст. фарҳод тоҳиров, маҳмадали содиқов ва худи маҳмадали таҳти рақами 5 ҳунарнамоӣ мекунад ва зуд тӯбро ба нимаи рост ба фатҳулло ишора мекунад ки фатҳулло аллакай мавқеашро ишғол кардааст. ва ин ҷо боз мусо содиқ легионер аз кишвари Ганна дар хати муҳофизати дастаи равшани шаҳри кӯлоб ҳунарнамоӣ мекунад ва ӯ бо тӯб соҳиб мегардад ва зуд тӯбро ба капитани даста одил эргашев медиҳад. натиҷаи бозии имрӯза барои дастаи истиқлоли шаҳри душанбе аҳамияте надорад, чунки баъд аз анҷоми даври 23-юми чемпионати лигаи олии футболи кишвар баъди пирӯзии дастаи истиқлол бо ҳисоби калони 10-0 бар дастаи Хучанд, аллакай истиқлоли шаҳри душанбе мавқеи худро муайян кард дар зинаи сеюм, соҳиби медали биринҷӣ гардид. ва дастаи регартадаст бо 61 имтиёз дар зинаи аввал аст ва равшани шаҳри кӯлоб дар зинаи дуюм бо ба даст овардани 59 имтиёз. ҳуҷуми дастаи истиқлол фатҳулло якеро фиреб медиҳад ва одил эргашов ин вазъиятро ба осонӣ рафъ месозад ва номон ҳакимов ба нимаи чапи майдон тӯбро ба иброҳим бахтиёр ҳасанов мазарат бахтиёре ки дар хати нимуҳофизат аст таҳти рақами 9 ҳунарнамоӣ дорад ва ҳуҷуми дастаи равшан қад намегардад. ва аз нимаи чап таҳти рақами 17 наврӯз рустамов. наврӯз ба нимаи рости майдон ишора мекунад ва ба ҷуз номон ҳакимов дигар касе нест ки хати дифоъи дастаи истиқлолро убур созад. ва ҳоло ҳасан рустамов, моуто девид ва ин дафъа боз футболбозони дастаи равшан якдигарро дуруст мефаҳманд. таҳти рақами 20 номон дарба мезанад. бибинед ки номон акнун метавонист ки ин дафъа имкони 100%-ро хуб истифода кунад. дар бозии имрӯза аллакай маротибаи сеюм аст ки ба номон ҳакимов имкон фароҳам мегардад. чунин ҳолатро бояд хуб истифода кард ва дар ин маврид саросима ношуда зуд тӯбро вориди тӯри дарвозаи дастаи истиқлол намуд.
و بازی خیلی جالب است. رفت قوه آزمایی هر دو دسته نشان میدهد که آمادگی همه‌جانبه جسمانی و کاری درستی مربیان در سطح لازمه به انجام رسیده است و نومانی که در بازی امروزه 3 دفعه میتوانست که بعد از کشودن حسابی بازی باز نتیجه واخوری امروزه را برابر سازد، ولی این عمل نیز سرمربی دسته روشن را نیز بی‌طرف نمیگذارد و هجوم دسته روشن بعد از رقابت محافظتگرانی با تجربه دسته استقلال قطع می‌گردد و اکنون تحت رقم 12 بنجامین امانکووا زود توپ را به سمت چپ به بختیار حسن و بختیار تحت رقم 9 بازی میکنند و این دفعه ببینید که ماهوتو دیوید نیز در حالت مساعد بود، در مسافه نه چندان دور با دروازه‌بان تقریبا در مسافه 8-10 متر قرار داشت و این وضعیت را محافظتگرانی دسته استقلال برطرف کردند و حالا دروازه‌بان توپ را به بازی می‌دارد. در رفت این واخوری که دقیقه 25 سپری می‌گردد، مسئولیت فوتبالبازان دسته استقلال مشاهده گردید و بیشتر به چشم رسید و بعد از کامبیناسیون ابراهیم ربیموف فرهاد طاهرов توانست که حساب بازی را کشاید. 1-0 دسته استقلال در بازی آخرین موسم امساله چمپیونات لیگ عالی فوتبال کشور قدم به سوی پیروزی می‌نهد و همه اون دسته‌هایی که 13 دسته که از 6 اپریل سال روان در چمپیونات امساله لیگ عالی فوتبال کشور شرکت نمودند اونراشون شایسته تحسین بود و عموما شرکت دسته‌های لیگ عالی لیگ یکم فوتبال کشور در موسم امساله فوتبال قبول دستگیری است و باشد که در من بعد خود کمیته های مربوط به ساحه بیشتر مسئولیت داشته باشند و دسته های خود را جهت اشتراک در لیگ یکم و لیگ عالی کشور سفربر نمایند که این واسطه خوبی جلب نسل نورس به سالمی عامه و همچنین بلند گردیدن ملکه و تجربه فوتبال بازان و مکمل گردیدن دسته های یکچین فوتبال کشور می باشد. بله دوستان ارجمند، از آغاز این بازی الکی بیش از 25 دقیقه گذشته است و نتیجه بازی 1-0 به فایده صاحبان میدان دسته استقلالی شهری دوشنبه میگذرد و این توپ را در دقیقه 19 دیدار رقم 25 فرهاد طاهرов به نشان رساندند و البته سلسله هجوم های دسته روشن در آغاز دقیقه اولی این دیدار خیلی هم جالب و دیدنی بود، ولی فوتبال و عموما ورزش این اقبال است. امروز در دقیقه اول اقبال فوتبال بازان دسته روشن بهتر بود، برای همین هم آنها توانستند در این سبقت یعنی حساب را کشایند. باز یک وضعیتی خیلی هم خوب برای فوتبال بازان دسته روشن بود، ولی حمایتگران دسته استقلال این وضعیت را رفع کردند. عموما چون که پیشتر عرض کردیم فوتبال در کشورمون عمومیتی تازه پیدا کرده است و شما چون که اطلاع دارید چند قبل از طرف کمیته جوانان ورزش و سایر نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه مخصوصی رشد فوتبال کشور به حکومت پیشنهاد گردید و از طرف حکومت این برنامه قبول شده است و برای همین هم در همکاری با فدراسیون فوتبال مملکت امروز در تمام شهر و ناحیه ها ورزشگاه های خرد و بزرگ برای عمومیت این بخش زیبای ورزش ساخته به استفاده داده می شود و فوتبال این البته ورزشی رقم 1 است و باید مربیان کارمندان ساحه برای بیشتر جلب نورسان جا یک مزیت خیلی هم مناسب باز برای مهمانان فوتبال بازان دسته روشنی شهری قلاب بود و باید بگیم که در صورت عمومیت بیشتر بخشیدن البته انتخابی بهترین فوتبال بازان و کلوب های فوتبال کشور باز هم بهتر. اینجا وضعیتی خیلی هم باز خوبی تغییری حساب بود، ولی این وضعیت را دروازه‌بان دسته
استقلال алишер туйчиев рафт кардан, яъне ба осонӣ тӯбро дошта гирифтанд. албатта имрӯз аз нигоҳи он ки дар варзишгоҳ имрӯз хелеҳо мухлисон зиёд аст, ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар вилояти хатлон ба рушд ва омодияти футбол имрӯз диққати ҷиддӣ зоҳир мекунанд ва ин аст ки ин қадар мухлисон имрӯз ба майдони асосии кишвар ташриф овардаанд ва мо умед дорем ки имрӯз дастаи беҳтарин дар ин бозии ҳалкунанда пирӯзӣ ба даст меорад. Боз як вазъияти хеле ҳам хатарнок буд ки дарвозабони дастаи равшан Рустам Ризоев ин вазъиятро рафт карданд ва ҳамоно ҳуҷуми дастаи худро аз тарафи чапи майдон идома доданд ва ҳоло тӯб аз майдон берун баромад ва чуне ки пештар арз кардем, боз мусобиқа байни ҷавонони кишвар имсол идома ёфт ки дар ин мусобиқа низ 13 даста иштирок карданд ва воқеан ҳам бозии хеле ҳам хуби дастаи хайри шаҳри ваҳдатро метавонем имрӯз қайд кунем ки ин даста тавонист ба дарвозаи ҳарифон 108 тӯб зада бо 63 имтиёз мақоми аввалро ба даст биёрад ва ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи равшан буд ки ин лаҳза тӯб тез аз як даста ба дастаи дигар мегузарад ва боз бо тӯб соҳибони майдон дастаи истиқлол аст. ҳуҷуми футболбозони дастаи истиқлол Юсуф Рабиев ва инҷо боз Иброҳим Рабимов дар марказ буд, вале тӯбро ҳоло боз Иброҳим тӯб тез ҳоло аз дар миёни ин ду даста тез аз як бозингар ба бозингари дигар ва ҳуҷуми инҷо имконоти хуби Юсуф Рабиев, вале зарбаи на чандон қавӣ буд. Дора ҳамин ҳам Рустам Ризоев бо осонӣ ин тӯбро дошта гирифтанд ва мақоми дуввумро миёни яъне ҷавонони кишвар футболбозони ҷавони шаҳри Турсунзода ба даст оварданд. Инҷо ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи равшан ва гол! Ин голи Наврӯз Рустамов кушоданд ва ҳамин тариқ мо мухлисон ва онҳое ки дар ҳақиқат ба ин майдон омаданд бо ин гол табрик мекунем ва бояд гӯем ки имрӯз дар ҳақиқат ин мухлисоне ки омаданд ташнаи гол буданд ва ин гол акнун ҳисоб мусовӣ шуд 1-1 дар вохӯрӣ миёни дастаи Истиқлол ва Равшани шаҳри Пулоб ва Наврӯз Рустамов тавонист дар ин дидор ҳисобро баробар кунад. Акнун ҳоло боз бо тӯ футболбозони дастаи Истиқлол ва инҷо бо тӯ футболбозони дастаи Равшан соҳиб мешаванд ва тӯб ин лаҳза аз майдон берун баромад. Ҳоло меҳмонон тӯбро ба боз меандозанд. Ҳасан Рустамов ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшан идома меёбад, вале инҷо қоидаи бозӣ аз тарафи соҳибони майдон вайрон карда шуд. Акнун ин лаҳза меҳмонон аз як тараф Номорҷон Ҳакимов ин лаҳза тӯбро ба бозӣ андохтанд. Акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб ва боз як вазъияти дигари хеле ҳам хуби тағйири ҳисоб буд, вале дарвозабон Алишер Тӯйчиев ин вазъиятро рафт карданд ва ҳамоно тӯбро ба бозӣ андохтанд. Акнун боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол Дилшод Восиев капитани дастаи Истиқлол ин лаҳза тӯбро ба ҳам дастааш ба тарафи чап ба Маҳмадалӣ Содиқов ва акнун ҳуҷуми футболбозони шаҳри Душанбе инҷо ҳоло Раҷабов
тубро ба меҳмонон ҳаво медиҳад ва ин лаҳза футболзони дастаи равшан тубро ба бозӣ андохтанд ва боз туб аз майдон берун шуд. ва чуне ки пештар ман қайд кардам, ҳамчунин чемпионат миёни футболбозони дастаи лигаи якум низ хеле ҳам ҷолиби диданӣ сурат гирифт ва футболбозони дастаи паншер дар ин мусобиқа пешсаф мебошанд ва бо 59 хол дар ҷои якум ҳастанд. ҷои дуюмро футболбозони ноҳияи панҷ дастаи Сарои Камар бо 55 хол ва ҳамчунин ҳулбуқи ноҳияи Восе бо чунин натиҷа ишғол карда меоянд. ва дар ин даста ду ҷои охирро бошад дастаи Пахтакори ноҳияи Қабодиён ва Локомотиви шаҳри Душанбе бо 12 имтиёзӣ ишғол мекунанд. беҳтарин нишонзанҳои лигаи якум Абдуҳалим Боронов бо 21 туб, Наим Каримов ҳарду ҳам аз дастаи Паншер ва ҳамчунин ҳам дастаи онҳо Саймурод Юнусов бо 14 туб ва ҳамчунин Ҷонибек Ғафуров аз дастаи Сарои Камар бо 11 туб ишғол мекунанд. ҳоло инҷо яке аз футболбозони дастаи Истиқлол зарб хӯрдааст ва Иброҳим Рабимов ин лаҳза тубро ба Дилшод Восиф ва зарбаи Дилшод ба яке аз бозигарони дастаи Равшан рақами 19 Ҳикмат Расулов бархӯрданд ва ин лаҳза ҳоло Дилшод тубро бо дасташ ба бозӣ меандозад. ва инҷо албатта вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи футболзони Равшан аст, вале ин вазъиятро ин лаҳза рафт карданд ва боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол буд. бале даъвати легионерҳо ба дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб то андозе дар техникаю тактика ва комбинатсияи ин даста воқеан ҳам тағйироти ҷиддӣ ба амал овардааст. ҳарчанд ки дар ин ҷо мураббӣ яъне дастпарвари ҳамин бошишгоҳ аст, вале имрӯз мо мебинем ки хеле ҳам бозингарони дастаи Равшан бо як матонату бо як қувваи хеле нерӯи тоза махсус дар ин дақиқаҳо ҳунарнамоӣ мекунанд ва маълум аст ки ба бозии имрӯза хеле ҳам хуб омода шудаанд. ҳоло боз бо туб футболбозони дастаи Истиқлол буданд ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшан, вале инҷа қоидаи бозӣ аз тарафи яке аз бозингарони дастаи Истиқлол Муҳаммадалӣ Содиқов вайрон карда шуд ва ин лаҳза ҳоло боз ҳарду ҳам Фатҳулло ва ҳам Теҷи Саламан аз дастаи меҳмонон ин лаҳза барои ба даст овардани туб талош варзиданд ва акнун боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе аз маркази майдон оғоз мегардад. ҳоло Дилшод Восиев дар экрани тизрои шумо дар иҳотаи чанд нафар бозигарони дастаи Равшан буд ва инҷо хелам воқеан ҳарду даста ҳам кӯшиш доранд, имрӯз талош доранд ва албатта ҳарчанд ки бозии имрӯза барои дастаи Истиқлол ягон тағйироте дар ҷадвали чемпионат намеорад, вале барои дастаи Равшан ин медалҳои тилло аст дар сурати галаба ва дарёфти 3 холи тиллоӣ. футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб метавонанд соҳиби медалҳои тиллои чемпионати имсола гарданд ки ин албатта бори нахуст дар таърихи ин даста аст ки аз соли 1965 дар лигаи якуми иттиҳоди шӯравӣ чемпионати Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунанд ва аз оғози бозӣ аллакай ва хеле ҳам зиёд гузаштааст, беш аз 30 дақиқа гузаштааст ва
40 دقیقه گذشته است و ولی نتیجه بازی چون پیشتر مساوی 1-1 است. در رفتی سبقت امروز مشاهده می‌گردد که مسئولیت بیشتر به دوش هر دو دست است و هم سرشمار فوتبال کشور امروز برای تماشای بازی آخرین موسم امساله فوتبال کشور با ورزشگاه مرکزی پایتخت کشورمان شهر دوشنبه تشریف آوردند که تعداد آنها بیش از علاقه 15,000 نفر را تشکیل میکند و تا فرجام 5 دقیقه وقتی اساسی باقی مانده است. حساب مساوی است و فوتبالبازان شهر کولاب باز به هجوم میگذارند و در این جریان چون همیشه سلمان فعال هست تحت رقم 15 و از نیمه چپ کسی نیست چون که نومان کمی به سراسیمگی راه داد و از نیمه راست میدان نتوانست که این کمبیناسیون را تا به انجام رساند و بختیار حسنов به گمانم بله تحت رقم 9 بختیار در خط نیم محافظتی سمت چپ بود و بعد از امر و اشاره خودی سرمربی او جای خود را به حکمت الله رسولوف عوض کرد و حالا از مرکز میدان باز هجوم جوابی دسته استقلال نه و از روی قاعده جریان دارد و ابراهیم ربیموف اشاره کرد که در رفت بازی امروزه او یکی از بازیگران دسته روشن به خطاگیر راه داده است و داور اشاره کرد که هم از روی قاعده است بازی جریان میگیرد و باز فوتبالبازان دسته روشن از نیمه راستی میدان حقوق پیدا کردند که دفعه چهارم در نیمه اولی بازی امروزه ضربه کنجی زنند چون همیشه این کار به دوش کاپیتان دسته عادل ارگاشوف واگذار است. عادل ضربه کنجی میزند امکانات مساوی برای دروازه به خود دو نفر بازیگر خط پیش دسته روشن شهر کولاب و این کفکوبی به افتخار هنری شایسته دروازه‌بانی دسته استقلال علیشیر تویچیو بود که امکان صدن در صد را برطرف کرد دروازه را از گل امین داشت و باز عادل حقوق پیدا کرد که دفعه دوم ضربه کنجی زند. نوروز رستموف که در خط پیش هنرنمایی میکند و گل جوابی را به دروازه دسته استقلال وارد کرد. در خط پیش تلاش میکند که از اشتباهی فوتبالبازان دسته استقلال خوب استفاده کند و اینجا عادل و یکی از بازیگران دسته استقلال کمی آسیب دیدند و داور درجه بین‌المللی شهر دوشنبه رحمان مرتضایوف اشاره میکند که همه از روی قاعده است و بعد آنی که داور اشاره کرد فوتبالبازان دسته روشن شهر کولاب از نیمه چپ میدان با دستشان توپ را به بازی درآوردند. هجوم دسته روشن زود قطع میگردد و ایرج رجبوف محافظتگری با تجربه تیم ملی دسته استقلال همچنین زود توپ را به نیمه راستی میدان حواله داد و اکنون باز هجومی دسته روشن بعد رقابت دروازه‌بان علیشیر تویچیوف قطع میگردد و علیشیر واقعا هنر شایسته افتخار است. در مسابقه بین‌المللی جام پرزیدنت کنفدراسیون فوتبال آسیا در همین ورزشگاه خوب هنرنمایی کرد در واخری با دسته الامری فلسطین و در بازی امروز نیز هنرش را باری دیگر نشان داد و علاوه در این دقیقه های آخرین نیمه اول و حالا ضربه کنجی باز از جانب فوتبالبازان دسته روشن شهر کولاب زده شد. لگنیر موتو دیوید تحت رقم 4 از مسافه تقریبا 18-20 متر ضربه زد و تو بلندتر از ستون دروازه از میدان بیرون برآمد و اقدام نجیبی مقامات فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان است که در موسم امسال فوتبال کشور و با جهد و تلاش‌های بی‌نظیر رهبریت فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان در سال 2013 دو دسته لیگ عالی فوتبال کشور یکی برنده جام جمهوری تاجیکستان و دیگری برنده مدال طلا یعنی چمپیون موسم امسال فوتبال کشور در مسابقه جام کنفدراسیون فوتبال آسیا شرکت خواهد کرد و حالا هجومی دسته روشن شهر کولاب و این دفعه دروازه‌بان باز با مشکلی ضربه حکمت الله رسولوف را برگردانید و حالا باز محمد علی صادقوف تلاش میکند که این وضعیت مرکب و مشکل رو از جریمه‌گاه خویش به آسانی برطرف سازد و سود توپ را به فتح‌الله به نیمه راستی میدان به فرهاد طاهروف در احاطه دو نفر و اینجا سراسیمه بار
اشتباه او رو تیجی سلمان خوب استفاده میکند و زود توپ رو به نیمه راست میدان به بختیار حسنов هوا میدهد. بختیاری که در خط نیم محافظت سمت چپ بود و در قسم البته در این دقیقه های آخرین در خط نیم محافظت نیمه راست دسته روشن هنرنمایی میکند. با اکنون هجومی دسته روشن نومان ببینید نومان زود با توپ صاحب میگردد و باید در این جو خوب نظاره کرد و پیوسته هر یک موقعی بازیگران را خوب مشاهده کرد و زود توپ رو به هم دسته‌اش باید در این فرصت در این لحظه هوا دهد و برای با توپ صاحب گردیدن کمی ایستادگی میکند که این البته تاثیرش به جریان قوه آزمایی و به هر یک کمبیناسیون دسته روشن خواهد رسید. و حالا کاپیتانی دسته استقلال دلشاد دوران ارگاشوف دلشاد خود به سوی پیش حرکت میکند. فرانک الکساندر، ابراهیم ربیموف و صدای هشتک داور از انجام نیمه اولی قوه آزمایی هر دو دسته لیگ عالی فوتبال کشور استقلال و روشن درک می‌دهد. خاطر رسان می‌کنیم که در ابتدا فوتبال بازان دسته استقلال و بعداً دسته روشن شهری کلوب تشبث رو به دست گرفتند و با دروازه یکدیگر یک گل زدند. حساب مساوی است و بعد از چند لحظه ما برمیگردیم به جریان قوه آزمایی حل طلبی دور آخرین چمپیونات 21 لیگ عالی فوتبال مملکت. و علاقمندانی سرشماری ورزش کامера و میکروفون‌های شبکه اول تلویزیون تاجیکستان در ورزشگاه جمهوریوی واقع در پایتخت وطنمان شهر دوشنبه گذاشته شدند. ما گزارشمان را از جریان قسم دومی و آخری میان دسته استقلال شهر دوشنبه و روشن کلوب از بازی موقوف‌مانده دوری 24 چمپیونات تاجیکستان اوید به فوتبال با این دسته لیگ عالی منظوری شما میکنیم. حسابی بازی بعدی قسم یکم 1-1 مساوی ادامه دارد. توبی یکم را در دقیقه 19 فرهاد طاهرов از دسته استقلال به نشان رساندند. سپس در دقیقه های آخر قسم اولی بازی نوروز رستمов از دسته روشنی شهر کلوب حساب را برابر کرد و صاحبان میدان فوتبال بازان دسته استقلال با لباس‌های سیاه از طرف راست و فوتبال بازان دسته روشن با لباس‌های سفید هنرنمایی دارند. حالا هجوم فوتبال بازان دسته استقلال بود و حالا باز با انیقترش روشن بود. حالا باز با تو فوتبال بازان دسته استقلال در اکران تلویزیون شما. اکنون ما شما را با یکی دسته ها از نزدیک آشنا میکنیم. دسته استقلالی شهر دوشنبه در حیاتی زیرین بازی میکنند. رقم 1 علیشیر تویچیوف دروازه‌بان، رقم 4 ایراج رجابов، رقم 5 محمد علی صادقов، رقم 6 دوران ارگاشov، رقم 7 ابراهیم ربیمov، رقم 12 یوسف ربیمov، رقم 14 رسلان رافیکov، رقم 17 دلشاد واسیف کاپیتانی دسته، رقم 18 فتولا فتولویف، رقم 23 فرانک الکساندر، رقم 25 فرهاد طاهرов مؤلفی یکی از توپ‌های امروزه. اجرا کننده وظیفه سرمربی دسته استقلالی شهر دوشنبه مومین ارگاشov. دسته روشن شهر کلوب در حیاتی زیرین بازی میکنند. دروازه‌بان رستم ریزویف، رقم 3 موسی صادق، رقم 5 عادل ارگاشov کاپیتانی دسته، رقم 18 حسن رستمov، رقم 5 تیجی سلامان، رقم 12 بنگامین امون کووا، رقم 4 موتا داوید، رقم 9 بختیار حسنов، رقم 19 حکمت
расулов, рақами 21 номонҷон ҳакимов, рақами 17 наврӯз рустамов муаллифи яке аз тӯбҳои вохӯрии имрӯза. Сармураббии даста маъруф рустамов. доварони имрӯзаи бозӣ раҳмон муртазоев, довари дараҷаи байналмилалӣ аз шаҳри душанбе, қурбон муҳаммад каримов, асистент рефери фифа аз ноҳияи хуросон ва ҳамчунин исматулло муминов, асистент рефери фифа аз ноҳияи хуросон, қаюмарз сулаймонов аз шаҳри душанбе, довари эҳтиётӣ, нозири бозӣ абдураҳим бобоев аз шаҳри душанбе. акнун ҳоло тӯби кунҷӣ ба сӯи дарвозаи дастаи равшан аниқтараш тӯбро дилшод восиёв ин лаҳза бо дасташ ҳаво доданд ва ҳоло бо тӯб футболбозони дастаи истиқлол фатуллоев ҳоло меҳмонон аниқтараш дарвозабон рустам ризоев ин лаҳза тӯбро ба бозӣ меандозанд. қисми якуми бозӣ бо силсила ҳуҷумҳои дастаи равшан гузашт дар оғоз, вале дақиқаи 17-умро аниқтараш 19-умро футболбозони дастаи истиқлол беҳтар истифода карданд ва ҳоло ҳуҷуми боз футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯлоб инҷо имконоти хеле ҳам хуби рақами 19 ҳикмат расулов буд, вале футболбозони дастаи истиқлол ин вазъиятро рафт карданд ва ҳоло бо тӯб футболбозони дастаи истиқлол муҳаммадалӣ содиқов ба тарафи рост ҳоло ҳаво медиҳад ва иброҳим рабимов ҳуҷуми футболбозони дастаи истиқлолро хостан идома диҳанд, вале меҳмонон ин лаҳза ба тӯб соҳиб мешаванд ва тӯб тез аз як даста ба дастаи дигар мегузарад. ва дар ҷадвали чемпионат дастаи регар таъдади шаҳри турсунзода ки 24 вохӯрӣ гузарондааст бо 61 имтиёз пешсафи ягона мебошад. футболбозони заводи арзи тоҷик аз оғози чемпионат ки 24 вохӯрӣ гузаронданд дар 19 бозӣ ғалаба карда 4 бозиро мусовӣ, фақат дар як бозӣ мағлуб шуданд. онҳо ба дарвозаи ҳарифон 77 тӯб зада аз дарвозаи худ ҳамагӣ 16 тӯб гузаронданд. ва ҳоло боз инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи равшан ва бибинем то чӣ андоза як партофти муносиб, вале инҷо боз алишер тӯйчиёв пешдастӣ карда тӯбро дошта гирифтанд. ҳамин тариқ футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯлоб бошад 23 вохӯрӣ гузаронда бо 59 имтиёз мақоми дуюмро ишғол карда меоянд. футболбозони шаҳри кӯлоб низ 19 ғалаба ба даст оварда 2 бозиро мусовӣ ва фақат дар 2 бозӣ мағлуб шуданд. футболбозони ин даста ба дарвозаи ҳарифон 49 тӯб зада ҳамагӣ аз дарвозаи худ 9 тӯб гузаронданд. имтиёзи умумии ин даста 59 хол мебошад. ҳамчунин чемпиони дукаратаи ҷумҳурии тоҷикистон ва барандаи шоҳҷоми кишвар дастаи истиқлоли шаҳри душанбе низ бо 53 имтиёз мақоми севумро ишғол мекунанд. футболбозони пойтахт 23 бозӣ гузаронда дар 16 бозӣ ғалаба карда 5 бозиро мусовӣ ва фақат дар 2 бозӣ мағлуб шуданд. футболбозони дастаи истиқлол ба дарвозаи ҳарифон 75 тӯб зада аз дарвозаи худ 11 тӯб гузаронда бо 53 хол мақоми савумро ишғол мекунанд. ҳамин тариқ футболбозони шаҳри ваҳдат низ дар чемпионати имсола маҳорати баланд нишон дода аз оғози чемпионат 24 бозӣ гузаронда дар 16 бозӣ ғалаба карда 4 бозиро мусовӣ ва дар 4 бозӣ мағлуб шуда ба дарвозаи ҳарифон 45 тӯб зада
аз дарвозаи худ ҳамагӣ 27 туп гузаронда бо 52 имтиёз мақоми чорумро ишғол мекунанд. ҳамин тариқ мақоми панҷумро бошад футболбозони дастаи парвози ноҳияи бобоҷон ғафуров ишғол мекунанд. ин даста 34 туп зада яке аз беҳтарин дастаҳои чемпионати имсола ба ҳисоб меравад. даври 24-уми чемпионати лигаи олии футболи кишвар миёни дастаҳои истиқлол ва равшан идома дорад ва охирин комбинатсия, охирин ҳуҷуми дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ки бенатиҷа анҷом ёфт. дар ин фурсате ки мо шоҳид будем ва дарвозабон Алишер Туйчиёв хуб ҳунарнамоӣ кард ва ӯ осеби ҷиддӣ дидааст ва ҳоло мураббии варзидаи дастаи истиқлол Мубин Эргашев зарур донист ки ӯро ба дарвозабони эҳтиётӣ иваз созад ва дар ҳайати дастаи истиқлол аввалин тағйирот дар нимаи дуюм мушоҳида мегардад. дарвозабони тими миллии кишвар дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе Алишер Туйчиёв каме осеб дид ва майдонро тарк намуд. ба ҷои ӯ ба майдон Мурод Саидов дарвозабони эҳтиётӣ ба майдон баромад. дар бозии имрӯза Алишер Туйчиёв алахусус дар дақиқаҳои охирини нимаи аввал 3 дафъа имкони 100% футболбозони дастаи равшани шаҳри Кӯлобро барбод дод ва дарвозаро аз гол эмин дошт ва дар нимаи аввал воқеан хуб ҳунарнамоӣ кард ва дар қисми дуввум баъди ҳуҷуми ҷавобии дастаи равшан ӯ осеби ҷиддӣ дид ва ҳамин тавр майдонро тарк намуд ва нахустин тағйирот дар ҳайати дастаи истиқлол дар қисми дуввуми қуввуозмоӣ аз ҷониби дастаи равшан то кунун тағйирот мушоҳида намегардад ва тавре ки сармураббии маъруф Рустамов ишора мекунад, ана ҳамон бозингарони бо таҷрибае ки дар қисми аввал ҳунарнамоӣ карданд, дар қисми дуввум низ то кунун бозӣ карда истоданд. теъдоди мухлисон хотиррасон мекунем ки беш аз 15 000 нафар мухлис аст дар варзишгоҳ ва дар чемпионати имсолаи кишвар ин бори аввал аст ки чунин ҳаводорону дӯстдорони футболи кишвар дар чемпионати мавсими имсолаи футболи кишвар ширкат меварзанд ва дар минбаъда низ бояд чунин иқдом пеша карда шавад ва ҳоло ҳикматулло расулов аз нимаи рост зарбаи кунҷӣ мезанад. зарбаи кунҷӣ ҳикматулло расуловро муҳофизатгар Маҳмадалӣ Содиқов бармегардонад ва боз ҳуҷуми дастаи равшан қад намегардад. Ҳасан Рустамов зарба зад. ҳикматулло расулов тӯбро ба нимаи рости майдон ҳаво дод ва инҷо дарвозабони ҷавони дастаи истиқлол Умед Саидов кӯшиш кард ки ба саросимагӣ роҳ надиҳад ва дар ҷараёни бозии имрӯза ҳам муҳофизатгарони бо таҷриба Эраҷ Раҷабов, Даврон Эргашев, фарзанди яке аз футболбози беҳтарини Собиқ Помир Руслан Олимҷон Рафиқов, Руслан Рафиқов дар ҳайати асосии дастаи истиқлол дар қисми дуввум ҳунарнамоӣ дорад ва ӯ дар хати дифоъ бозӣ карда истодааст. Фатҳулло зудтӯбро ба Эраҷ ва Теҷи Саламан ки дар қисми аввал хуб ҳунарнамоӣ кард ва дар нимаи дуввуми вохӯрии ҳалталаби даври 24-уми чемпионати лигаи олии футболи кишвар кӯшиш мекунад ки ҳунари худро ба мисли бозиҳои қаблӣ хуб нишон диҳад. Маҳмадалӣ Содиқов зуд ба нимаи рости майдон ба Дилшод Восиёв ва акнун Дилшод ақибнишинӣ дорад ва боз аз нимаи чапи майдон футболбозони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб на ин дафъа низ боз саросимагии онҳо мушоҳида мегардад ва Маҳмадалӣ Содиқов зуд тӯбро ба Фатҳулло ки ҷои худро дар хатти ниммуҳофизати самти чапи дастаи истиқлол иҳота карда буд ҳаво медиҳад ва акнун боз Дилшод Восиёв капитани даста зарба заду туп аз майдон берун шуд. дар рафти бозии имрӯза мушоҳида мегардад ки барои дастаи пурқуввати лигаи олии футболи кишвар равшани шаҳри Кӯлоб ғалаба чун обу ҳаво зарур аст. ба хотир расон мекунем ки аз 23 бозӣ ба анҷом расида дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе дар 15 вохӯрӣ муваффақ пирӯз гардида буд ва ҳоло ҳуҷуми дастаи равшан ин дафъа бибинед ки дарвозабон ба мубинед дар чунин ҳолат акнун ҳисоб тағйир ёфт. дар бозии имрӯза маъруф Рустамов ба tomонам голи ҳалтала голи дуюмро вориди дарвозаи
دسته استقلال نمود و باز اینجا داوران فوتبالبازان دسته استقلال اظهار نگرانی دارند که یکی از بازیگران در حالت افساید بود و داور به مرکز میدان اشاره میکند و بازی جریان دارد و در دقیقه 55 قسم دوم بازی امروزه حساب تغییر می‌یابد 2-1 و مخلصان و دوستداران فوتبال کشور انا همین لحظه همین حالت حساس را انتظار بودند علل خصوص فوتبالبازان دسته روشنی شهر کلوب و علاقمندان و دوستداران سرشمار این دسته که در این بازی آخرین موسم امساله فوتبال کشور تشریف دارند و بازی امروزه را بیش از 15,000 نفر مخلص در ورزشگاه تماشا کرده است و حکم داور اساس دارد و به نتیجه بازی تنها داور جواب می‌دهد و رفت واخوری امروزه و تنها ناظر بازی میتواند که بعد از فرجام و ملکه و هنری داوری امروزه بهاگذاری کند. حساب کشاده شد در دقیقه 55 بازی حساس و حلطلب دور 24 دور آخرین چمپیونات لیگ عالی فوتبال کشور. هرچند که فوتبالبازان دسته استقلال اظهار نگرانی دارند که یکی از بازیگران در حالت افساید بود و داوری کناری راست نیست تصدیق میکند که همه از روی قاعده است و بازی ادامه می‌یابد و در رفت واخوری امروزه باید مهارت و هنر خود را در میدان نشان دهند هر دو دسته، علل خصوص دسته استقلال که خیلی تجربه زیاد دارد نوابسته از آنه که تجربه نسبت به دیگر کلوب‌های فوتبال کشور کمتر باشد و حالا رستموف نوروز کارت زرد نشان داده می شود به او بنا بر سبب غیر قاعده عمل کردنش در همان حالتی که گل دوم را وارد توی دروازه مراد سیدوف کرد و از میدان بیرون شد و غیر قاعده عمل کرد و باید لباس ورزشی خود را نیز از بدن بیرون نمیکرد که این غیر قاعده بود. از این خاطر داور به او کارت زرد نشان داد. حساب 1-2 دسته روشنی شهر کلوب در بازی آخرین موسم امساله فوتبال کشور پیشرفت است و گل دوم را خاطر رسان میکنیم که توپ دوم را نیز نوروز رستموف هجوم کننده دسته روشنی شهر کلوب وارد توری دروازه استقلال کرد و همینطور حساب بازی امروزه تغییر یافت 1-2 و دروازه‌بانی که تجربهش کمتر است واقعا مراد سیدوف در حیات جوانانی دسته استقلال امسال همچون دروازه‌بان بازی کرده بود و امروز در حیات احتیاطی بود و حالا هجومی دسته روشن بختیار حسنوف زود توپ را باز بر نیمه راست میدان هوا میدهد و این دفعه باز اکنون امید مراد سیدوف دروازه‌بانی که جوان است 21 سال دارد و در حیات اساسی دسته استقلال بار اول است که به میدان میبراید و رقابت جالبی هر دو دسته در قسم دوم نیز بر علامه مشاهده میگردد و دوستداران فوتبال کشور و شهامت بازی امروزه با شرکت فعالانه مخلصان و دوستداران فوتبال مملکت باز زیب و زینت میگیرد و باشد که در موسم آینده در سال 2013 هم تعداد کلوب ها باشگاه های فوتبال کشور در حیات دسته های لیگ یکم و لیگ عالی بیشتر باشد و مخلصان نیز دسته های دوست داشته خود را چنین دستگیری نمایند و عادل ارگاشوف کاپیتان دسته روشنی شهر کلوب توپ را به یکی از محافظتگران که تحت رقم 12 هم بازی میکند هوا میدهد. بنجامین با نیمه راست و اکنون باز تحت رقم 15 تیجی سلمان چی در خط محافظت و چی در خط پیش ما او را بر علامه مشاهده میکنیم. هنرش را و مسئولیتش بیشتر است نسبت به دیگر فوتبالبازان دسته روشن علل خصوص در قسم دوم قوازمایی امروزه. بله دوستان ارجمند، اونایی که این لحظه با ما بودن شاهدی یک گلی سوم در بازی امروزه شدن. بازی خیلی هم جالب و دیدنی صورت میگیرد.
ҳам футболбозони дастаи Истиқлол ки чемпиони ду каратеи Тоҷикистон ҳастанд ва барандаи шоҳиҷоми кишвар ва ҳамчунин дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб низ имрӯз бо маҳорати баланд дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд. натиҷаи ин вохӯрӣ 1-2 ба фоидаи дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб мегузарад. дарвозаи футболбозони дастаи Равшан аз тарафи чап ва дарвозаи футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе аз тарафи рост. меҳмонон бо либосҳои сафед ва соҳибони майдон бо либосҳои сиёҳ ҳунарнамоӣ доранд. туби нахустинро дар ин бозӣ алихтараш туби аввалинро Фарҳод Тоиров дар дақиқаи 19-уми дидор ба нишон расонданд. ҳамин тариқ дар қисми якуми бозӣ боз туби ҷавобиро Наврӯз Рустамов ба дарвозаи инҷоҳо бозидастаи Равшан ва бубинед инҷо ҳоло Раҳмон Муртазоев рефери марказ имрӯз ҳастанд ва чӣ хулоса мекунанд чунки рақами 9 Бахтиёр Ҳасанов аз дастаи Равшан инҷо дар ҷаримагоҳ аз пой афтиданд ва вале на туби кунҷӣ ба сӯи дарвозаи дастаи Истиқлол таъин мегардад ва ҳоло рақами 5 Оди Эргаш капитани даста лаҳзат тубро ба бозӣ андохтанд ва туп аз майдон берун баромад. бале қисми дуввум ва баъди ивази дарвозабони дастаи Истиқлол Алишер Тӯйчиев ки ба майдон рақами 30 Мурод Саидов баромад. дар бозӣ низ тағйироти ҷиддӣ ин лаҳза ба чашм мерасад ва аз ин имкониятҳо футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб хеле ҳам хуб истифода бурданд ва ин буд ки онҳо тавонистанд алифтараш Наврӯз Рустамов туби ҷавобӣ вориди дарвозаи дастаи Истиқлол кунад ва натиҷаи бозиро ба 1-2 расонад ва акнун дастаи Равшан дар ин вохӯрии ҳалкунандаи чемпионати имсола пешсаф ҳаст ва шонси хеле хуби дарёфти медалҳои тиллои чемпионати имсоларо доранд. вале футболбозони дастаи Истиқлол ки дар бисёр бозиҳои байналмилалӣ ва ҳамчунин 2 маротиба ба гирифтани унвони чемпиони Тоҷикистон сарфарош шуданд ва ғолиби бисёр мусобиқаҳои қитъавӣ мебошанд. имрӯз албатта онҳо низ хеле хуб истодагарӣ мекунанд, вале талоши футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб низ хеле хуб ба чашм мерасад. ҳоло боз бо туп соҳибони майдон Раҷабов ба ҳамдастааш Даврон Эргашев ва онҳо мехоҳанд ҳуҷуми худро ҷавобан ташкил кунанд, вале ҳимоятгарони дастаи Равшан намегузоранд ки хати асосӣ хати асосиро рафт накунанд. вале инҷо Дилшод Восиев як каме пеш гузаштанд, вале ҳоло туп ба яке аз бозигарони дастаи Равшан бармехӯрад ва аз майдон берун шуд ва ҳамона ӯ тупро тез ба бозӣ андохтанд ва инҷо зарбаи футболбозони дастаи Истиқлол буд, Франк Александр, вале туп аз майдон берун баромад ва талоши албатта талоши хеле ҳам зиёди футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб имрӯз ба чашм мерасад ва теъдоди мухлисон шояд болои аллакай 15 000 бошад, чунки дар варзишгоҳи марказӣ ба ғайр аз он мусобиқаҳое ки оид ба гӯштини миллӣ баргузор мегарданд, ин қадар теъдоди одамон дар варзишгоҳи марказӣ кайҳона буданд ва имрӯз тавассути ин бозии ҳалкунанда мо мебинем ки хеле ҳам мухлисони зиёд ба варзишгоҳи асосӣ ташриф овардаанд. бозӣ ҷараён дорад, ҳисоб 1-2 ба нафъи футболбозони дастаи Равшан аст ва ҳоло Даврон Эргашев зарба мезанад. зарбаи Даврон Эргашев каме дуртар аз хутуни дарвоза аз майдон берун мешавад ва хотиррасон мекунем ки бо иқдоми бевоситаи
روبرتی فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان امسال بعد از انجام چمپیونات مملکت برنده جام جمهوری تاجیکستان و چمپیون موسم امساله فوتبال کشور در مسابقه جام کنفدراسیون فوتبال آسیا شرکت می‌ورزد که این از زمان صاحب استقلالی کشور باری اول است. بالای دسته رگر تدفین شهر ترسونزاده برنده جام جمهوری تاجیکستان حقوق اشتراک در مسابقه جام افریقا را پیدا کرده است و وضعیت مشکلی در نیمه راست به وجود آمده را حالا فرانک الکساندر محافظتگری با تجربه دسته استقلال به آسانی رفع می‌سازد و در صورت موفقیت دسته روشن شهری کلوب این دسته نیز در مسابقه با شکوه جام افریقا در سال 2013 هم شرکت خواهد نمود و دسته استقلال که سزاوار مدال برنجی گردیده است از ادامه راه این مسابقه بین المللی به نصیب گردیده است و بازی ادامه دارد و حالا از نیمه چپ میدان باز زود فوتبالبازان دسته استقلال تلاش میکنند که هجوم را باز ادامه دهند و اینجا باز محافظتگران دسته روشن به آن باعث میگردند و نوروز رستموف که در خط پیش است و در مرکز میدان با همدستگانش پیوسته کمک کرد زود به نیمه راست و بختیار حسن زود توپ را به نوروز رستموف این دفعه دروازه‌بان و زود دروازه‌بانی 21 ساله دسته استقلال مراد سعیدوف که در قسم دومی بازی امروز به میدان برآمده بود با توپ صاحب میگردد و باز از نیمه چپ میدان هجومی دسته استقلال قد نمیگردد چون همیشه فتح‌الله که در خط نیم محافظتی کناری چپ است در بازی امروز هنر خود را نشان میدهد و پیوسته تلاش کرده ایستاده است که خط محافظتی دسته روشنی شهر کلوب را به آسانی رخنه نماید. دوری 24 دوری آخرین چمپیونات امساله فوتبال کشور میان این دو دسته پرقوت لیگ عالی دایر گشته ایستاده است. وضعیت مشکل برای دروازه‌بان دسته روشن بود و باز دوران ارگاشف از نیمه راست کوشش میکند که با توپ صاحب گردد. توپ از میدان بیرون میشود و دوران به نیمه راست میدان شتاب میکند که جای خود را در خط دفاعی دسته استقلال درست اشغال نماید و باز از نیمه راست میدان هجومی دسته استقلال ادامه می‌یابد. نه موسی صادق لگنر از کشور گانا در بازی امروز با همراهی حسن رستموف خوب هنرنمایی دارند و حالا باز هجومی دسته استقلال از مرکز میدان قد می‌گردد. سلامان به سمت حرکت می‌کند و اینجا رسما رفع کرد. کامبیناسیون جوابی دسته روشن شهر کلوب را قد می‌سازد. بختیار حسنوف نومان حکیموفی با تجربه خودی بختیار به نیمه راستی میدان در آن نقطه‌ای که نوروز رستموف قرار داشت و هوا داد. سلامان در حالت افساید نوروز رستموف قرار داشت واقعا نیز چنین بود و حالا فوتبالبازان دسته استقلال از نیمه راستی میدان کامبیناسیون جوابی را شروع می‌کنند و در حالت دسته استقلال بازیگر عوض می‌گردد. مدرد در حال دسته روشن شهر کلوب بازیگر عوض می‌گردد. نوروز رستموف میدان را ترک می‌نماید. آن نفری که دو گل را به دروازه دسته استقلال زد این دوست حسینوف بازیگری با تجربه از دسته روشن شهر کلوب تحت رقم 20 در حیات احتیاطی بود و با جای نوروز رستموف به میدان می‌براید. موقع دسته ها چنین است. رگرتدس در زینه اول با 61 امتیاز قرار دارد. روشن شهر کلوب تا آغاز این بازی 59 امتیاز داشت در زینه دوم است و دسته غیر شهری و حدد نیز در موسم امساله فوتبال کشور خوب هنرنمایی کرده است و از هر دو جانب مسئولیت بیشتر مشاهده می‌گردد و باز هجومی دسته روشن شهر کلوب قد می‌گردد بعد از رقابت محافظتگرانی با تجربه و یکی از بازیگران خط پیشی دسته روشن شهر کلوب رقم 20 بگمانم این دوست حسینوف که نوکک به میدان برآمده بود کمی آسیب دیده است
рекорд аст бо 61 имтиёз дар зинаи аввал аст. равшани шаҳри клуб бо 59 имтиёз дар зинаи дуюм. истиқлоли шаҳри душанбе бо 53 хол дар зинаи сеюм. хайри шаҳри ваҳдат бо 52 хол дар зинаи чорум аст. парвози ноҳияи бобоҷон ғафуров 34 имтиёз дорад дар зинаи панҷум. бахши шаҳри қурғонтепа бо ба даст овардани 31 хол дар зинаи шашум. дастаи ССК Помир, Хуҷанд, Истаравшан, Энергетик, Ҳосилот, Гвардия ва Зарафшон мутаносибан зинаҳои минбаъдаи ҷадвали чемпионати 21-уми лигаи олии кишварро ишғол карданд. ҳуҷуми дастаи равшан то ин муддат қад намегардад ва боз Саламан дар ҳолати ногувор аст. бибинед ки баробари кӯшишу талоши Саламан аллакай ӯро 3 нафар муҳофизатгари дастаи Истиқлол иҳота мекунад ва намегузоранд ки албатта Саламан имконияти мусоидро ба вуҷуд ораду ва дар бозаи дастаи Истиқлол гол зананд. ва ҳадафи ҳар як бозингар дар майдон низ ҳамин аст. бояд ҳунари худро нишон диҳад. Фатҳулло зарба зад. фатҳулло таҳти рақами 18 узви тими миллии кишвар ва дар ҳайати дастаи Истиқлол дар қисми дуюм хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст. дар хати ниммуҳофизати канори чап бозӣ мекунад. дар ҳайати дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе низ бозингари дуюм иваз мегардад ба ҷуз дарвозабон ва таҳти рақами 24 дар вохӯри имрӯза Умед Шарипов дар ҳайати бозингарони эҳтиётӣ буд. ӯ майдонро тарк кард ва мадарад ба майдон баромад ва Фарҳод Тоҳиров ки таҳти рақами 25 ҳунарнамоӣ мекард майдонро тарк намуд. 2 нафар бозингар дар ҳайати дастаи Истиқлол аз ҳайати дастаи Истиқлол иваз гардидааст ва 1 нафар аз ҳайати дастаи равшани шаҳри Кӯлоб. бозӣ идома дорад. 1-2 бозингарони дастаи равшан ки бо либоси сафед ҳунарнамоӣ карда истоданд дар пешанд. дар сурати муваффақият онҳо агар ҷоизаи аввал медали тиллоро ба даст оранд онҳо ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи осиёро пайдо месозанд ва аз 3 марҳила бозиҳо иборатанд. ва ҳоло ҳуҷуми дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе аз маркази майдон чун ҳамеша Иброҳим Рабимов дар хатти муҳофизати марказ ҳунарнамоӣ мекунад. тӯбро ба Дилшод ҳаво медиҳад. ҳуҷуми дастаи Истиқлол қатъ мегардад ва дар бози имрӯза Дилшод Восиёв, Олимҷон, Руслан Рафиков, Нуриддин Даврон Эргашев ва Франк Александр Соҳиб дар бози имрӯза ҳунарнамоӣ надорад ва нафароне ки мо чанд дафъа маърифӣ кардем воқеан дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳайати дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе низ дар мавсими имсолаи футболи кишвар хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд ва дар бози ҳалталаби даври охирини чемпионати мамлакат низ ҳар ду даста бар ало нишон дода истоданд. Сафарали Каримов ки дар ҳайати бозингарони эҳтиётии дастаи равшани шаҳри Кӯлоб қарор дошт ба ҷои Бахтиёр Ҳасанов ба майдон баромад. натиҷа то кунун тағйир наёфтааст. 1-2 ба нафи футболбозони равшани шаҳри Кӯлоб. бозӣ ҳамоно ҷараён дорад ва хотиррасон мекунем ки марҳилаи аввал ва ҳоло Даврон Эргашев зарба мезанад аз масофаи тақрибан 27 метр ва ту баландтар аз тури дарвоза аз сутуни дарвоза аз майдон берун мешавад ва аз замони соҳиби истиқлолии кишвар аз оғози чемпионати лигаи олии футболи мамлакат бори нахуст аст ки дар чемпионати кишвар теъдоди мухлисон беш аз 15 000 нафарро ташкил мекунанд ва агар дар минбаъда масъулин ва корҳои ҳамаҷонибаи даъвати худи мураббиён футболбозони бо истеъдод ва ҳамчунин таъсиси клуби дӯстдорони футболи мамлакат бештар ва хубтар бар роҳ монда шавад. дар соли 2013 низ умед аст ки ҷараёни чемпионати лигаи олӣ ва лигаи якуми футболи кишвар чунин сурат мегирад ва бо чунин васила мо метавонем ки барои дарёфти чеҳраҳои лаёқатманд ва ҳамчунин кори мураббиёни варзида замина гузорем. бозӣ идома дорад. Мурод Саидов дарвозабони 21 солаи дастаи
استقلال شهر دوشنبه سراسیمه نیست. زود توپ را به مرکز میدان و ابراهیم به رسلان رافیکوف. رسلان به نیمه راستی میدان اشاره میکند، کمی سراسیمه شد و اشتباه او را خود موسی صادق خوب استفاده کرد و هجومی دسته روشن این دوست حسینوف این دوست یک دفعه باز مرتبه دوم یک رافیره میدهد. زود توپ را به بازیگری رقمی 4 ماوتو دیوید و اکنون این دفعه آزادانه مراد سعیدوف دروازه‌بان جوانی دسته استقلال با توپ صاحب میگردد و توپ را زود به دوران ارگاشوف هوا میدهد. از جریان سبقت هر دو دسته وقت نیست 78 دقیقه سپری گردیده ایستاده است و حساب تا کنون تغییر نیافته است. 1-2 در قسم دوم بعد نتیجه شایسته را به دست آوردن خود هجوم کننده نوروز رستموف که در قسم دوم او را عوض کردند و به جای او این دوست حسینوف به میدان برآمد و برای دو دسته لیگ عالی فوتبال کشور ریگارتاداز و روشن شهر کلوب این بازی اهمیت مخصوص دارد، چون که برنده مدال های طلای چمپیونات 21 لیگ عالی فوتبال کشور بعد از انجام بازی 24 موسم این ساله فوتبال کشور معین خواهد گردید. جریان واخوری خیلی جالب است با شرکت بیش از 15,000 نفر مخلص و حالا فوتبالبازان دسته استقلال به هجوم میگذرند. در خط دفاع موسی صادق تحت رقمی 3 خوب هنر نمایی دارد و این وضعیت مشکل را به آسانی برطرف میسازد و رجبوف محافظتگر دسته استقلال و این دفعه باز چون همیشه دوران ارگاشوف محمد علی صادقوف یکدیگر را با ایما و اشاره خوب میفهمند و حالا دوران به هجوم میگذرد و اینجا دوران را از پای افتانیدن و غیر قاعده عمل کردن فوتبالبازان دسته روشن داور مرکز رحمان مرتضی نیز به طرف نمیگذارند. بله دوستان ارجمند، الکی از آغاز بازی نزدیک 80 دقیقه گذشت و چون که الکی شما مشاهده کردید در این بازی دسته روشن با نتیجه 1-2 پیشرفت است و هرچند که دسته استقلال در قسم یکم مهارت بلند نشان داد، قسم یکمی بازی با نتیجه مساوی 1-1 جنبست شد. توبی نخستین را توبی اولین را فرهاد طاهرов در دقیقه 19 و همچنین نوروز رستموف از دسته روشن شهر کلوب حساب را در قسم یکمی بازی برابر کرد. سپس باز توبی سوم را در این بازی نوروز رستموف از دسته روشن به دروازه استقلال زده حساب را به 1-2 رساند و در قسم دوم بازی علیشیر تویچیوف یک کمی ضرب خوردند دروازه‌بان دسته استقلال و به جای او مراد سعیدوفی جوان برآمدند که البته از این امکانیت فوتبالبازان دسته روشن خیلی خوب استفاده بردند و این بود که در دقیقه 57 حساب را به 1-2 رساندند. در خط امروز خیلی هم مخلصان زیاد تشریف آوردند و این از آن شهادت میدهد که امروز فوتبال در کشورمان در حقیقت خیلی هم پیشرفت کرده است. چون که پیشتر قید کردیم هرچند که ما در سالهای قبلی در حیات دسته لیگ عالی همگی 9 یا 10 دسته را میدیدیم، امروز باشد در لیگ عالی 13 دسته هنر نمایی میکنند و همچنین باز لیگ یکم نیز خیلی هم خوب تشکیل شد و حالا 13 دسته و همچنین لیگ الیقترش مسابقه جمهوری بین جوانان نیز خیلی هم خوب برگزار کرد و اون باز هجوم فوتبالبازان دسته استقلال و این کفتگی ها به خاطر ضربه جهانگیر ارگاشوف بود. حالا مهمانان با توپ هستند، آنها با لباسهای سفید در اکران تلویزیونی شما و فتولویف دلشاد واسیف و توبی جریموی به سوی دروازه استقلال تعیین می‌گردد.
ин корро Одил Эргашев, капитани дастаи Равшан анҷом доданд, вале соҳибони майдон анихтараш Эраж Раҷабов тӯбро зада аз майдон берун карданд. акнун ҳоло боз Фатуллоев як каме зарб хӯрданд ва инҷо корти зарб ба Фатуллоев барои вайрон кардани қоидаи бозӣ аз тарафи Раҳмон Муртазоев рефери марказ нишон дода мешавад ва аллакай дар бозии имрӯза ба чанд нафар корти зарб ба Наврӯз Рустамов акнун боз ба Фатуллоев аз дастаи Истиқлол низ корти зарб нишон дода шуд. ин лаҳза ҳоло боз офтоб баромад ва офтоб албатта ки бозии имрӯзаро боз ҳам ҷолибу диданӣ мекунад, чунки ҳаво субҳона як каме боронӣ буд ва ба ин нигоҳ накарда хелиҳо мухлисони зиёд ба майдони асосии кишвар ташриф оварданд. то фарҷоми бозӣ хелиҳо вақт кам мондааст ва 8 дақиқа вақт мондааст ва ин 8 дақиқаи ки якеро ба унвони чемпиони Тоҷикистон шояд ва дастаи дигар низ барои маъруфият ва албатта барои бозам мустаҳкам кардани имконоти худ ва дар чемпионати имсола талош доранд. Вале футболбозони дастаи Равшан дақиқаҳои махсус баъди дақиқаҳои 15-уми қисми аввали дуввуми бозӣ хеле хуб пурсамар истифода карданд ва ин буд ки онҳо тавонистанд дар бозии имрӯза феълан пешсаф ҳастанд ва натиҷаи бозӣ 1-2 ба фоидаи футболбозони дастаи Равшани шаҳри Пулеб мегирад. ҳоло мураббии дастаи Истиқлол Мумин Эргашев ин лаҳза дар экрани тиловизори шумо буданд ва ҳоло бо тӯб боз футболбозони дастаи Равшан, ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшан аз тарафи рости майдон Индус Ҳусейнов, яке аз бозигароне ки солҳои тӯлонӣ дар лигаи олии кишвар ҳунарнамоӣ мекунад ва малакаи хеле ҳам зиёдеро ба даст овардааст ва гӯё ки натиҷаи бозӣ ҳар ду дастаро қаноатманд мекарда бошад. як каме албатта аз тақрибан 10 дақиқа пештари бозӣ фарқ кардааст. бозӣ махсус тӯб тез аз як даста ба дастаи дигар мегузарад, вале инҷо рақами 24 аз дастаи Истиқлол Умед Шарифов хеле ҳам талош дорад, ӯ ҷавон аст, мехоҳад имрӯз дар бозии имрӯза ягон тағйироте ба амал биёрад ва ҳоло боз бо тӯб футболбозони дастаи Равшани шаҳри Пулоб аз тарафи чапи майдон ва инҷо қоидаи бозӣ аз тарафи соҳибони майдон албатта вайрон карда шуд ва боз Раҳмон Муртазоев инҷо дар назди бозигари дастаи Истиқлол Умед Шариф аст ки ин лаҳза ӯро зада аз пой афтонданд. ҳоло боз бо тӯб футболбозони дастаи бибинем шояд тӯби ҷаримавӣ таъин мегардад ва инҷо ҳоло боз бозингар дар ҳайати дастаи Равшан иваз карда мешавад. рақами 11 Луаренс ин даста ки легионер аз кишвари Гана аст, ҳамшаҳри худ рақами 15 Теҷи Саламанро иваз мекунад. Теҷи Саламан имрӯз хеле ҳам маҳорати хуб ҳам дар хати ҳуҷум ва ҳам дар хати дифоъ нишон доданд ва умуман ин легионерҳо ба ҳунарнамоии дастаи Равшан таъсироти мусбӣ расонданд. ин буд ки онҳо тавонистанд дар чемпионати имсола маҳорати баланд нишон диҳанд ва дар 19 вохӯрӣ футболбозони дастаи Равшан пирӯзӣ ба даст оварданд ки ин албатта натиҷаи хеле ҳам баланд аст. ҳоло бо тӯб алихтараш тӯбро футболбозони дастаи Равшан ба бозӣ андохтанд ки дарвозабони ҷавон Мурод Саидов аз дастаи Истиқлол дошта мегирад ва ҳамоно ба бозӣ андохтанд. боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе Комил Саидов аз дастаи Регарта Франк Александр Аҳтам Ҳамроқулов аз дастаи Регарта 18 гол, Мирзобек Мирзоев аз ҷанобан дастаи футболбозони
дастаи равшан тӯбро ба бозӣ меандозанд ва мехоҳанд ин дақиқаҳои охири бозиро пурсамар истифода кунанд. албатта то фарҷоми бозӣ дақиқаҳое ба шумор боқӣ мондааст. агар довар боз чанд дақиқаи дигар агар илова накунад вақт хело ҳам кам мондааст ва футболбозони дастаи равшан ба пирӯзӣ албатта наздик мешаванд ва чуне ки пештар арз кардам, ин даста соли 1965 аввал ки номаш дар шаҳри Кӯлоб бо номи дигар яъне амал мекард ва аз ин сол аз соли 1965 бо номи равшан дар мусобиқаҳои мухталифи лигаи якуми иттиҳоди шӯравӣ, чемпионати Тоҷикистон ва ҷоми кишвар иштирок кардааст ва соли 1994 ба гирифтани ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2011 ба гирифтани медалҳои биринҷи чемпионати саросарии кишвар шарафёб шудаанд. ва шонси имрӯзаи беҳтарин барои футболбозони ин даста аст ки бори нахуст агар тавонанд имрӯз ғалаба кунанд ба гирифтани унвони чемпиони Тоҷикистон сарфароз мегарданд ки барои ин даста хело ҳам натиҷаи беҳтарин аст ва умуман нисбат ба солҳои гузашта ин сол дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар чемпионати саросарии кишвар маҳорати баланд нишон доданд ва ин буд ки онҳо ба ин натиҷаи баланди варзишӣ ноил шудаанд. ҳоло боз бозӣ бо ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол, Дилшод Восиев капитани дастаи Истиқлол мегузарад ва инҷо ҳоло Дилшод Восиев ва дақиқаҳои охири ин вохӯрӣ аст ки дар вохӯри миёни дастаҳои Истиқлолу равшани шаҳри Кӯлоб вақти асосӣ анҷом ёфт ва 2 дақиқа вақти иловагӣ аз ҷониби сардовари бозии имрӯза Раҳмон Муртазоев таъин гардид. дар сурати сипарӣ гардидани 2 дақиқа вақти боқӣ монда агарчи бенатиҷа дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар чемпионати имсолаи футболи кишвар 62 имтиёзро ба даст меорад ва аз замони таъсисёбии ин бошгоҳи футбол бори аввал унвони чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон медали тиллоро ба даст хоҳад овард. ва ҳоло яке аз бозигарони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ками озеб дидааст, ба ӯ духтури даста ёрӣ расонида истодааст ва баъд аз чанд лаҳза боз қувву озмои ҳар ду даста дар 2 дақиқа вақти иловагӣ идома меёбад. довар Раҳмон Муртазоев ишора мекунад ки ба ҷабр дида берун аз майдон ёрии таъҷили тиббӣ расонанд ва воқеан дастаҳои регартадаст, равшан, Истиқлол, хайр, парвоз, вахш, ЦСКА Помир дар мавсими имсолаи футболи кишвар худ ҳунарнамоӣ карданд ва нишонзанҳои беҳтарин Дилшод Восиев бо 24 тӯб аз дастаи Истиқлол, Комил Саидов бо 20 тӯб дар зинаи дуюм, Аҳтам Ҳамроқулов аз регартадаст бо 18 тӯб ва Мирзобек Мирзоев аз дастаи хайр бо 17 тӯб маҳсуб меёбанд. дақиқаи охирини қуввуозмоии ҳар ду даста дар даври охирини мавсими имсолаи чемпионати лигаи олии футболи кишвар Истиқлол дар майдони худ равшани шаҳри Кӯлобро қабул намуд. Бо ҳисоби 1-2 футболбозони шаҳри Кӯлоб дар бозии имрӯза бартариро ба даст гирифтанд. 1 дақиқаи дигар то садои ҳуштаки довар боқӣ мондааст ва агар сонияҳои башумор ба ҳамин тавр садои ҳуштаки довар аз анҷоми бозии ҳалталаби даври 24 лигаи олии футболи кишвар дарак медиҳад ва аз замони таъсисёбии клуби футболи равшани шаҳри Кӯлоб ва аз замони соҳиби истиқлолии кишвар бори аввал дастаи равшани шаҳри Кӯлоб соҳиби медалҳои биринҷии чемпионати лигаи олии футболи кишвар мегарданд ва тантанаи истиқбол, шодиву нишоти мухлисону ҳаводорону дӯстдорони футболи
дастаи равшани шаҳри клубро ҳаду камор нест дар варзишгоҳ ва мухлисон воқеан интизори ана ҳамин лаҳзаи пирӯзии дастаи хеш буданд. дастаи истиқлоли шаҳри душанбе хотир расон мекунем ки аз 24 бозӣ 53 имтиёзро ба даст оварду медали биринҷии чемпионати 21-уми лигаи олии футболи мамлакатро соҳиб гардид. ва мо ғалабаи дастаи равшанро дар мавсими имсолаи футболи кишвар ба медалҳои тиллои чемпионати 21-уми лигаи олии футболи мамлакатро ба ин дастаи ғолиби мавсими имсола табрик мегӯем ва хотир расон мекунем ки ба ҷуз иштироки мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти конфедератсияи футболи осиё дастаҳои равшани шаҳри кӯло ва барандаи ҷоми ҷумҳурии тоҷикистон Регар Тадази шаҳри Турсунзода ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Африкаро пайдо карданд ки ин ҳам дастоварди арзанда ва шоиста барои ин ду дастаи беҳтарини лигаи олии футболи мамлакат ба ҳисоб меравад. бале имрӯз иқболи дар ҳақиқат футболбозони дастаи равшани шаҳри кӯло қандид ва ин буд ки онҳо баъди заҳматҳои тӯлонӣ ки аз замонҳои шӯравӣ дар чемпионати саросарии кишвар бозӣ мекарданд бори нахуст ба ин унвони олӣ чемпиони саросарии кишвар ноил гардиданд ва ин тантанаи бозингарон дар ҳузури он мухлисоне ки тақрибан шояд дар ҳама бозиҳои онҳо ташриф оварданд ва тавассути кафкӯбӣ аз ин бозингарон дастгирӣ карданд. афсус он легионерҳое ки дар ҳайати дастаи равшан бозӣ мекунанд парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бардошта истоданд ва инам ифтихор аст ки онҳо имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳунари худро нишон медиҳанд ва ифтихор аз меҳану ватани азизи мо мекунанд ки чунин фазои ободу озод ва шароити мусоид имкониятҳои хуб ва сатҳи баланди баргузории чемпионат аст ки легионерҳо аз кишвари гана дар ҳайати дастаи равшан ва хайри шаҳри ваҳдат Регар Тадас истиқлол ҳунарнамоӣ мекунанд ва имрӯз парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар дасти ғолибони чемпионати 21-уми лигаи олии футболи кишвар алалхусус он легионерҳое ки ҳоло дар майдон шодиву хурсандӣ доранд. бале мо тақрибан дар бисёри гузоришҳо мо қайд мекардем ки дар ҳолати даъвати мураббиёни хориҷӣ легионерҳо аз дигар дастаҳо ҳатмӣ дар футболи кишвар ва умуман дар варзиши мамлакат тағйиротҳои ҷиддӣ ба амал меоянд ва ин аст ки имрӯз дар бозии имрӯзаи дастаи равшан ва ҳамчунин истиқлоли шаҳри душанбе яъне иштироки чунин легионерҳо мураббиён бозигарон то андозе ба рушд ва пешрафти футболи кишварамон таъсири мусбӣ расондааст ва ин аст ки имрӯз дар шаҳрунояҳо низ дар шаҳрнояҳои кишвар низ футбол чун шаҳри душанбе пешрафт кардааст ва умед дорем ки имрӯз ба даст овардани медалҳои тилло ба дастаи равшани шаҳри кӯлоб боиси боз ҳам оммавӣ ва пешрафти футбол дар ин қисмати кишвар мегардад ва умеди пирӯзиҳои дастаи мунтахаби кишвари азизамон тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ мекунем. чуне ки ман пештар арз кардам тақрибан 6 моҳ пештар барномаи махсуси футбол бо пешниҳоди федератсияи футболи мамлакат ва кумитаи ҷавонон варзиш ва соҳаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардид ки аз тарафи ҳукумат қабул шуд ва умед дорем ки наврасону ҷавонон оянда ки имрӯз ба футбол шуғл меварзанд шарафи кишвара азизамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта тавассути ҳунарнамоии худ парчами кишвари азизамон тоҷикистонро боз ҳам баланд мебардоранд. дар ҳамин ҷо мо гузоришамонро анҷом медиҳем ва ин лаҳза ҳоло парчами